ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Хеле ва хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва хурсанд аз онам ки имрӯза видеои моро тамошо хоҳед кард. Дар имрӯза видеоҳо зима Султони Кабир рафтестам ва бисёре аз анами подписчикони мо якчанд дархост карда буданд. Ози мо худохоҳам меравем, мебинем, баъд кадомеша ки тавонистем ба навор гирифта пешниҳоди шумо мегардонам ва нарху навошам мефаҳмонам. Хулоса, тамошобинони азиз, бо мо бошед, то охири видео тамошо кунед ва шояд ки ягон чизи дар коритона фаҳмед, то ин ки ҳисобу китобтона гиред, тақрибан донед ки ҳамин нархҳо чанд асту ҳозир дар бозор мисол ба кадом нарх фурӯхта мешавад, ҳамон чизе ки шумода лозим аст. Ана тамошобинони азиз, мо дар анамин ваем бозори Осиё даем, и дар Султони Кабирай пушти маркази Осиё. Аз сабаби ки Султони Кабир худаш имрӯз бозораш ваяй рӯзи санитарӣ доштай, вале анамин Осиёра, маркази савдои Осиёра қафош бозораш кор кардестай. Ози якчанд дархости шуморо ма пешниҳод мекунам. Ана марҳамат аввалин дархост и рақамҳои телефони анамин фурӯшандае ки ози ма мотоблок ва газонокосилкара нишон метиҳам. Ина газонокосилко аз 600-700 мисол то 3000-4000 сомона фурӯхта мешавад ва як хоҳише ки бисёре аз анамин подписчикони мо карда буданд, и дар бораи анамин мотоблок буд, яъне барои хоҷагӣ дар кор буд ва бисёре аз подписчикони мо, махсусан бародарони азиз, пурсон шуда буданд. Марҳамат бинед, ана бозори Султони Кабир да анамино мотоблокҳо нархошон 4000 будай, аз 4000 сар мешад то 11000 сомона. ана якуме ана аввалине ки буд, вай 9000 сомон нарх дошт. и тараф бо ҳами хел нархош мерава 8000, 9000, 10000, чӣ хеле гуфтам, то 11000 сомона амино нарх доранд манамин мотоблокҳо. аз анамин 4000-5000 сомон сар мешава. хулоса, агар ба шумо дар кор боша, анам рақамода занг зада бо аз соҳибаш пурратар фаҳмед. набинед дӯстони азиз, тамошобинони азиз, чизи дигаре ки ман пешниҳод кардан мехоҳам, и барои анами бонувони азизи мо анамин намуд мевагираку, анамин намуд сабзавотгираку, мисол картошкаву пиёзгирак, инора бинед дӯстони азиз. ана ине ки коричневияй бо анаи сери, ино 200 сомон, 220 сомона нархи фурӯшуш, и дар якум дарвозаи ами бозори Осиёда фурӯхта мешава. ва анаи сурху серие ки аз ин тарафай, инош боша 85 сомон, 100 сомон нарх дора. хулоса, бо худтон омада пурратар нарх навоша фаҳмед ва нарх наво карда харидорӣ кунед. и тараф даям бинед, и тараф дана вай астай сушулко астай ҳархела нарх доранд. 100 сомон, 200 сомон, 300 сомон амхе нархошон рафтагиай. мисол метавонед бо худтон омада нарх наво кунед. дӯстони азиз, чизи анамин абое ки ман мехоҳам шумода нишон диҳам, анамин намуд абой бисёр нағзай. бисёре аз анамин подписчикони мо пурсида буданд. ҳозир бошама пурра дар бораи анамин мавзӯи анамин абой шумода нишон медиҳам, чӣ намудо фурӯхта мешавад дар иҷа ва рақами телефон мемонам ки шумо метавонед ба анамин рақами телефон занг зада дархост кунед, ба шумо доставка мекунанд ва нарху навоша пурратар бо аз худи фурӯшанда фаҳмед. зеро ки дар инҷа интихоб хеле васеъ, шояд ки ягонташа ма ягон нархи вай кунам, хато кунам, айни анамин нарх гуфтанда. ана ин намудаш дӯстони азиз ҳастай 140 сомон, 150 сомон нархаш. и 10 квадратай 50% моишияй. ана бинед 10 квадратай яъне 10 метрай. чанд гул дора. анамин намуд гулуш бо чӣ хеле ки устоҳо медонанд, ин намуд гулуш аз сабабе ки аз ду тараф анам хе гулои майда дора, камрасходтарай. ана ин намудо боша дӯстони азиз. ина бинед вайошон барошон майда. ин намудо 70 сомонаш астай, 60 сомонаш астай. марҳамат тамошо кунед.
иноям ҳамхе 10 квадрата дора, 16.5 квадрата дора. 100% моишан инамудон. ана тарафа бинед дождик астай. И барш майдаям боша, вале 16.5 квадратай ва нархаш 200 чанд буде? 150 сомонай як рулонаш. набинед ин вариант барои калидор беҳад хушрувай. набинед нархша 150 сомонӣ. тарафта боша барои меҳмонхонаву барои мисол ошхонаву дигар ҷойҳо ҳаст ки шумо метавонед омада бо бинед. ана ин намудо ҳаста дӯстони азиз. анами гулоям ҳархелай нархошон. нархҳои мисол и абоё кадомиш ки 50% нархошон 160 сомон 130 сомонай. марҳамат аднатон меёра бинед. ё 10 квадратаян. як рулонша дар назар дорум нархша. анаи боло 160 сомонаяй. як рулонаш 160 сомонай ё 50%ян. яъне ки анамин 50% гуфта ами мои 6 50%. 100% вайш тоза када намешава. ана ин намуд бо аднатони аст. бинед чӣ хеле хушрувай вайш. релефш чӣ хеле меган гулуш. ин тарафтаям боша анам хеле нархошон дӯстони азиз. анами абое ки ози 10 квадратаяй ман нишонтон метиҳам. ина марҳамат ина намуда бинед. иям анамин 130 сомонаяй. сафедай гулша бинед. сафеди аднатони. инам дош боша 110 сомонӣ тамошобинони азиз. 210 сомонӣ аниқтараш. як рулонаш 10 квадратаяй. инамудаш 100% моишияй. яъне пурра шушта мешава, шакида мешава ира. ина барои меҳмонхона, барои хонаи хоб чанд намуд гулои қолинӣ дора. агар касое даки анами рангои баланд маъқул боша, метавона ки омада аз амиҷа харидорӣ кунанд. коричневирам бинед. рости ин магазин дар якум дарвозаи анамин маркази савдои осиёда дар якум дарвозашай. магазин абоев навистагиай, аптови абой. агар ки наёфтед тамошобинони азиз, анамин рақами телефон дар рӯи экран ҳаст. шумо агар абой харидорӣ кардан хоҳед, марҳамат занг занед. аз худи анамин фурӯшандаҳо пурратар бо анамин суроғашона аниқ карда омада бинед ва харед. касое ки дар русия ҳастанд, дур аз ватан ҳастанд ва имконияти омадан надорану мехоҳанд абой харанд, метавонанд ба ҳамин рақаму занг зада аз худи анами савдогаро мисол гапзанон кунану ино ба онҳо дастафка мекунанд ба хонаҳояшон дар анамин тоҷикистон. ана ин намудо ҳастай 210 сомон тамошобинони азиз. марҳамат тамошо кунед. бо пурратар нархнавоша аз худи анами фурӯшанда аниқ карда харидорӣ кунед. ана ин намуд 160 сомон 140 сомон. чӣ хеле ки гуфтум, кадомиш ки мисол 10 квадратая нархошон ами хелай. ана ин намуд бо ҳастай 160 сомон 210 сомон. марҳамат тамошо кунед ва баъдан омада метавонед ки харидорӣ кунед. яксад 10 сомоноша бинед. 140 сомона 110 сомона намихе нарх дора. бори дигар такрор мекунам ки ман амин нархи рулонша дар назар дорам. як рулонша. ана тамошобинони азиз, дар ин тараф иҷада бисёртар барои калидор астай. ино 16.5 квадратанд, 100% моишиян. як анами рулонаш 340 сомонай бо арзон мешава. яъне 16.5 квадраташ 15 метрай. як рулонаш чӣ хеле гуфтам 340 сомонай бо арзон мешава. бо хутон занг зада нарх наву кунед. бинед
чихе хушруван гулуш. Анаи сиёсафедаш нағзай, баъд анаи дождикош нағзан. ана бинед коричневый дождика бинед. анаиам чихе хушру метаванд дар калидор ё ин ки дар ягон хона. аз ин дождик чанд ранг дора? кадом рангеша ки ба шумо писанде пайдо карда метавонед. ана инамудо ҳастай. ия манамин 16.5 квадратай 340 сомонай нархаш. бо арзон меша албатта. бинед чихе гулои вай дора, ҳар хела дора. ё барои меҳмонхона, не варианташ ҳастай. баъд бо анаи намуду ҳастай. и абоёи валентинаян 16.5 квадраташ, яъне ки дӯстони азиз 340 сомон 310 сомон ҳамхе нарх доранд. аз ин ранг боҳози дигар хелтаршам ҳастай. ман шумода нишон метам. 100% моишиян, яъне сифаташ хеле хубай. баъд ами тоза мешава вақте ами шуштанда бе ягон мисол проблема. шумо метавонед бе ягон мушкилӣ ами абоя тоза кунед. ина марҳамат анаи рангшам ҳаст. ранги сафед таракаю гулош кабуту сериян. 15 метраш 340 сомон бо арзон меша. марҳамат бинед. оз дигар херангошам ҳастай. ман шумода нишон метавам. бинед тамошобинони азиз чихе гулои ҳар хелаи гуногун дора. ана ин намуд абой боша. и абои 3D-яй. и анамин ваяй 16.5 квадратаяй 310 сомон нарх дора. бо арзон мешава. 15 метра, яъне 100% моишия. ана ин намуд абоёе ки озмо нишон метиҳем барои шумо. ҳамин ряде ки ҳаст ҳамаи ҳамино 340 сомон 310 сомон нарх доранд. баъдан шумо агар харидор бошед хитон занг зада бо нархнаво карда арзон карда метавонед ки харидорӣ кунед. ана гулои ҷудогона дора. ана ин намуд гулои нав дора. иноям итальянский вариант мегӯянд. ҳамин намуд дора. хеле ки ба мо мефурӯшанду фаҳмондан. ина итальянский варианташ 340 сомон гулои нав. ана ин намудам абои валентина. як рулонаш 340 сомон бо арзон мешава. ана ин рангшам бинед дӯстони азиз. агар бар шумо ҳамин намуд рангш маъқул боша, ҳамин намуд гулш, метавонед ки аз ин гиред. марҳамат тамошо кунед. хеле ки гуфтам дариҷа беҳад интихоби вами абоё васеъ. барои ҳавай ҳам имрӯза видеои мо хеле видеои ваяй ҳаҷмш калонай. намедонам аз 20 минут зиёдтарай. барои ҳавай ҳам ба ҳазур тамошо кунед. шояд ки ягонтай аз шумо мисол хона таъмир карданиеду ва тақрибан намедонед кадом абоя гиред ва тақрибан метавонед ки дар ҳамин видеои мо тамошо кунед, бинед ва тасаввур кунед ки нархошон чанд сумай. ҳисобу китоботона кунед. чӣ хеле мегӯянд расшототона гиред. иҷадаям ҳам хеле абоё ҳаста. ино 10 квадратаянд 210 сомон. мисол бо арзон мешаванд баъзеош. кадомеш ки мисол 100% моишияю 10 квадратая дӯстони азиз 210 сомон 220 сомон нарх доранд. пешакӣ шумо ҳамин чизора ба назар бигиред. на марҳамат гулои нав аз ҳамин рулони 210 сомона. рангои бисёр ҳам рангои нағз доранд. рангои аҷиб доранд. на марҳамат барои мисол
хонаи хоб агар хоҳед ана ин намуд ранга метавонед интихоб кунед. баъд ана ин намуд ранго ҳастай барои меҳмонхона ва ё дигар хонаҳо. ана ранги агар ранги сафедтар хоҳед ана ин намудо ҳастай. ҳар кас мисол хости дили хича интихоб мекуна. ҳар кас чӣ хеле мегӯянд вкуси хича дора дар анамин таъмири хона. баъзеҳо мехоҳанд ки рангҳои рӯшан кунанд, баъзеҳо мехоҳанд ки анамин абойҳо яъне зардеворҳои сафед янамин хеле интихоб кунанд. хулоса ки ба ҳама янамин таъбидил ҳаст абой. шумо ба ҳазур омада метавонед интихоб кунед. ана ин намудо 310 сомона як рулонаш. ози бо 340 сомонаро ма шумода пешниҳод мекунам. ва ёям абоёи наван, гулои наван шумо метавонед бинед. ана ин коричневие ки ози мо шумода нишон метиҳем дӯстони азиз, рости беҳад нағзай ранги вай метоба. 3D боре метоба ҳамии гулуш бинед. ира агар бо анамин устои анамин неки хонаро таъмир мекуна ва агар дизайнерски куна як тарафшда бо мисол ягон намуд однотонный кати куна беҳад хушрӯ меоя бинед. ана баъд гули қолинӣ як рулони ино 340 сомонай 16.5 квадратай. ана коричневие гуфтам, ана сафедшам ҳаст бинед. ҳар кас чӣ хеле ки гуфтум таъбидили хича дора, мехоҳад ба хости дили худаш хонаша ремонт куна, хонаша таъмир куна то ин ки вай шава зебо шава. барои ҳавай ҳам метавонед ба ҳазур видеои моро тамошо кунед ва баъдан омада интихоб карда харидорӣ намоед. бори дигар такрор мекунам, агар ами шумо ами вая дукони анамин абойфурӯширо наёфтед, шумо метавонед ба анамин рақамҳои телефоне ки ман гузоштагиам дар рӯи экран ба ҳамин рақамҳо занг зада бо пурратар аз худи фурӯшанда ами вайшона суроғашона айниқ карда омада бо аз наздик харидорӣ намоед. албатта ки бо арзон мекунанд. чӣ нархе ки ман гуфтастам бо худохоҳа албатта барои шумо тамошобинони азиз арзон мекунанд. ана ин намуддо ҳастай. ино барои хонаи кӯдакон, барои хонаи наврасон. баъзеҳо ира бинед ранги фотоабой метова. тамошобинони азиз нархҳои ино 16.5 квадратам 15 метран, яъне сатфоиза моиши нархаш 340 сомона як рулонша бо арзон мешава. ина марҳамат барои фарзандони худ, барои мисол додару хоҳарони худ агар ки ҳамин намуд интихоб кардан хоҳед бинед. анамин намуд вай ҳастай, абоё ҳастай. чӣ хеле гуфтам баъзеи ино ранги анамин фотоабой метаванд. мутаассифона дариҷа на жидки абой ҳастай, на фотоабой надорам дар ин мағоза. ма дар видеои пештара нишон дода будам ҳам нархи жидки абоя, ҳам нархи вая фотоабоя. фотоабоя нархша тақрибан гуфта будам, хе худаш набуд. ана ино гули 3D-ян, ваёи 3D и 10 квадратай нархш 250 сомонай. аз и ду ранг дора, розви баъд сиёҳ. на марҳамат касое ки мехоҳанд омада харидорӣ кунанд. и 100% моишияй. бинед садбарго мисли гули зинда метованд. барои ҳавай ҳам ира 3D меган. яна ин намуд полоскаҳо ҳастай вариантҳои калиддор. на марҳамат тамошо кунед. 210 сомона як рулонаш ё 100% ваян моишиян на 210 сомон. ами абоёи 10 квадратае ки мисол дӯстони азиз нархошон 180 сомон, 160 сомон, баъдан бо 110 сомона ман нишон дода будам.
ва ё тамошобинони азиз ваян 100% моишӣ нестанд, ё ин ки 50% моишиянд, ё ин ки 80%. вақти харидорӣ намудани абой ҳамин ваёшам хислатошам ҳамин ҷиҳатошам ба назар бигиред, яъне ки ҳамин ҳаҷмша чанд фоизаяй, баъдан ҳамин чанд квадратай, ҳаминҳоро ба назар гирифта сипас харидорӣ кунед. ина намуд аднатониё ҳастай чанд намуда. ҳозир ман шумода бо нишон метиҳам дигар хе гулои хушрӯша аз аднатониё касоеда ки маъқулай метавонанд ки анамин ваю абоёи аднатонӣ харидорӣ кунанд. набинед чӣ хел гули вай хушрӯ метоба. гули 3D будуҷада. ана иҷа бо тамошобинони азиз бисёр ҳам абоёи хуб, абоёи хушрӯ. ино 340 сомонаянд. 16.5 квадратанд. бинед ёям анами гулои валентинаянд. на марҳамат иш 3D-яй. 210 сомон, 10 квадраташ. 100% моишӣ. ана ин намуд бо аднатони ҳастай. И 160 сомонаяй. И 100% моишӣ нестай. И анамин 80%яй. на марҳамат тамошо кунед. ана и тарафам 160 сомонаяй дӯстони азиз. ё 50%янд. 50% тоза меша, яъне 50% моишиянд. ана ин намудам ҳаст. аз ин саршавии видеода ман нишон дода будам 140 сомонаву 160 сомонаш буд. на марҳамат ина ин намудоша тамошо кунед. нархошон вобаста ба анамин чанд фоиза мисол вай буданшай, моишӣ будану набуданаш ва ҳаҷмш. мисол 10 квадратаяй вай ё ин ки 16.5 квадратаяй, барои ҳавай ҳам нархошон фарқ мекунанд. мана бинед 160 сомон бо арзон мешаванд. албатта дар рӯи экран ҳамин рақамҳои телефоне ки шумо дида истодаед дӯстони азиз, бори дигар такрор мекунам, занг зада дархост кунед, ҳамин абоёра пурсон шавед, ба шумо доставка мекунанд дар дохили шаҳр. марҳамат бинед. анҷа тамошобинони азиз анамин намуд абоёи 16.5 квадрата як рулонаш 340 сомонай бо арзон мешава. беҳад аднатониёи хушрӯ. рангоша бинед чӣ хел нағзанд. ҳам рангош, ҳам гулош. ино 15 метранд. 16.5 квадрат. моиши 100%. ина мраморный ҳастай. ай мраморный ду ранг дора. ина ториктаракшай. ранги ториктаракш ба ина ранги сафедтаракш ҳастай. 340 сомон як рулонаш. бо албатта ки арзон мешавад тамошобинони азиз. ҳозир ман бо шумода абоёи аднатони арзонтарам пешниҳод мекунам. бинед бои гулош дигартарай. анаи вайша бинед узори и дигар хелай. аз наздик хостум ба шумо бо бори дигар нишон диҳам то ин ки фаҳмед пурратар бинед. ана ин намудаш дӯстони азиз 10 квадратаи алакай аднатониёи 10 квадрата. иноям беҳад хушрӯанд. 100% моишиянд. нархшон ина марҳамат тамошо кунед. нархи ино бошад 210 сомонай. бисёрам ваёи хушрӯ доранд. рангои хушрӯ дора, узорои хушрӯ дора. нақшоша бинед. бисёртар инора ҳозир барои намин стили хай-тек истифода мебаранд. бинед чӣ хеле хушрӯ. 210 сомон як рулонаш.
ана марҳамат, тамошобинони азиз, кадом рангеш ки ба шумо маъқуле метавонед ки омада аз наздик бинед ва баъдан харидорӣ кунед. Ана ин намудаш боша крокодиловиш будай, ранги крокодиловиш 210 сомон як рулонуш. Анаи вайш узорш бо дигартарай коричневия 100% моишия. Тамошобинони азиз, ин тараф да боша. дӯстони азиз, ман мехоҳам шумо данаи намуд вайро нишон тиҳам. абоёе ки барошон майдатаранд, 10 квадратаву 15 квадратаян. марҳамат барои вайаста ино, барои калидор, барои хона, барои меҳмонхона. ана ино шабинед хайтеку ваяй бу чи стил меган, инора 3D меган. ҳар хела ами узоро ҳаста. ино ами як рулонаш 70 сомонан. марҳамат, ана ино барои меҳмонхона 100% моишиян. бо шумо метавонед ки аз наздик, касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, дар Душанбе ҳастед, метавонед мустақилона омада аз наздик ҳамаи ами абоёра бинед, нарху наво кунед ва сипас харидорӣ намоед. хулоса дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мерасад. умедвор ҳастам ки писандтон гашт. агар писанди шумо гашта бошад, нависед. дар